Марков Вил, собиқ сарбоз, пас аз ба нафақа баромадан ба қотилӣ гузаштааст. сарбозони расмӣ каманд ки боз ба сарамон қотилони зархарид мефиристанд. ин хело одамон обу тоб ёфтаанд. инҷо мақсад чист? шикорчиро ба ёд биёр. вақти сарбоз мемирад тамоми кишвар мотам мегирад, вале ба ин гунаҳо касе парво надорад. ватан ёди инҳоро намекунад. инҳо пули зиёд кор мекунанду халос. нағмаҳояшон тамом намешавад. фаромӯш накунед ки давлатҳои бузург бозӣ медоранду давлатҳои хурд бошанд дар он бозӣ мекунанд. баъзе давлатҳои дигар ин бозиро вайрон мекунанд. акнун вақти бозии худамон расид усто. бале явуз ҳақ ҳастӣ. кайҳо боз вақташ расидааст. ин одамро ба ман пайдо кун хаёлӣ. аз зери замин ҳам бошад пайдо кун. иншоаллоҳ меёбам. шояд то ҳол дар туркия бошад, захмӣ бошад, баромада наметавонад. дар куҷои пинҳон аст. ҳолат хуб шуд? бале. туро таъқиб накарданд? не, ман тамоми шаҳрро давр задам то ки изи маро гум кунанд. шабро дар як ҷои дигар гузаронидам. ин суроғаро чӣ тавр ёфтӣ? корҳо ба хубӣ пеш нарафтанд. аз ин рӯ ягона ҷое ки ман бояд пинҳон мешудам инҷо буд. ба ман чунин гуфта буданд. хуб кардӣ. бо дигарон чӣ шуд? мо ба ҷамъомадагон ҳамла кардан мехостем, аммо як сарбози онҳо аз нақшаи мо огоҳ шуд. ӯ ҳамаро кушт. танҳо ман зинда мондам. вале мо ҳам ӯро куштем. ӯро тирборон кардем. хуб, ин тавр бошад беҳуда намурданд. ҳа, албатта. дар ҷамъомад мебоист ба онҳо мукофот медоданд, вале ӯ расида натавонист. мукофоташро аз мо гирифт. офарин. ман меравам. шумо бо диққат бошед. фаҳмидам. ту дарҳол рафтӣ. кош бо ту мемондам. ман каме танҳо мондан мехоҳам. мефаҳмам. пурсидан ки чӣ ҳол дорӣ беақлона аст. хубам, мо маҷбурем ки хуб бошем. бачаҳо чӣ тавр ҳастанд? ҳамаашон ғамгинанд, хусусан эйлим. ӯро танҳо нагузор дарё. ҳозир ӯ ба ту сахт ниёз дорад. фикри маро накун. медонам, вале ҳушу ёдам бо туст. туро дидан мехоҳам. албатта, ба худ ки омадан во мехӯрем. қомандон, ёфтам. боз дар тамос мешавем. хуб хуб, туро мебӯсам. ман ҳам. ягон чиз пайдо кардӣ? ҳамлагарро не, вале ронандаашро ёфтам. явуз, марков бояд нафаҳмад ки ӯро таъқиб доранд. яқин аст ки боз дигарҳо ҳам ҳастанд. агар мо аз онҳо пай барем, ба дигарон хабар медиҳанд. чанд нафар бошанд? барои фаҳмидани ин як роҳ аст. мо бояд ӯро дастгир кунем. нахус ронандаро дастгир намудан лозим аст. бархез хаёле. мелиса? маро бубахш мелиса. ман бояд ин корро кунам. бояд аз худи ту ҳам нисбат ба ҷиноятҳои содир кардаи падарат баёнот гирам. мефаҳмам, ҳеҷ гап нест. якум бор аст ки ба ин ҷо меоӣ. қаблан барои дидани муҷоҳид ба ин ҷо меомадам, вале бори нахуст аст ки маро дар чунин ҷой нигоҳ медоранд. мо туро дар ин ҷо нигоҳ намедорем. мехоҳам оиди